шайх саъдӣ мегӯфт агар ин дарандахӯӣ зи табиатат бимирад, ҳама умр зинда бошӣ бо равони одамият. агар то ҳамин табиати дарандагиро аз вуҷудтон дур накунед, шумо ҳеҷ гоҳ ба ӯ ҳадди одамӣ расида наметавонед. барои ҳамин муроҷиати ман ба хоҳарҳо, ба додарҳо, ба хусрҳо, ба хуштомандҳо, биёед ин хислатҳои зишту разиламона аз худмон дур кунем. биёед як борак дунёро тамошо кунем ки дигар дунёро ранге мегӯй охираш мондааст, дигар аз дунё ҳам ҳеҷ мондагӣ нест. биё як камтарак дилҳомон ба фарзандонмон бисӯзад. биёед дар зиндагиҳои фарзандо дахолати дурусту дахолати хуб кунем. зеро ки манам баробари ҳамин бародарое ки дар ман менависанд, бародарои азиз, акун ман шарт нест ки ба валлоҳиву биллоҳӣ қасам хӯрам. манам инҳоро ки мехонам, манам нороҳатам, манам мақсад